Ао, омаде самна бачо. Бисёран иншолло ки си газел зиёдтар ракем. Ҳама тинҷ, ҳама нағд. Рафтесем. Вазъият тинҷ орум аст дар Борух, дар Искара, Чоркӯл. Ҳама тинҷ. Иншолло ки тамом. Ҳама вазъият тинҷ орум аст. Ҳама контроли бачаҳои Лаваносай, ҷумҳурии Тоҷикистон, Тоҷикистон ба пеш. Ба пеш. Мо намемонем Ура бугӯя нигоҳ. халаф, ҳаряну халафи паданалар марзи буми Тоҷикистон аст. Беракна. Гап нест. Мо бо пешвои миллат, О. муҳтарами мо, ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон ҳастем, ин мемонем. О. Бачакои шухи Ламанос, бачакои инҷа ҳама дар ин мошини экипаж бачакои шухи Ламанос бо сардори полковник Шамаев, полковник Собирзода ҳастем, мемонем. Гап нест, гап нест. Тоҷикистон Ба пеш. Тоҷикистон Ба пеш. Тоҷикистон Ба пеш. Гап нест, гап нест. Тинҷа ҳама бародаро. тинҷа бародараму ҳамиҷа қаттоне. Най Борух омадем, тинҷ кардем, иншолло ҳама сад. Ҳама тинҷа бародаро. Ма, каютгӯ. Камера кадесаншон қаҳрамоноро. Гап нест. Сёка шокреш бачаҳои якум қалабашонад сёка кунед.